ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. 1 миллиони имрӯзаи мо дӯстон ҳастанд арчаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз 1 сола то 3 сола ҳастанд ки аз 5 сомона то 50 сомона сар мешавад. яъне ки майдакош 5 сомон ҳастанд, калонош 50 сомонӣ. агар кадоми бисёртар гирад даставкам мекунанд, кадоми бисёртар мегирад арзонам мекунанд. ин ҳаминҷа ҳамаи намудуш ҳастанд бардон аз 1 сола то 3 сола. айни сезоншон, айни шинодаашон ҳастанд бардон арчаҳое ки сабз ва зебо. дар ноҳияи 5 қарор дорад. кадоме ки мехарад ин аз рошна мегӯяд ҳастай чанда ки дар кора ба шумо, яъне ки оварда метиҳанд. агар ки шумо бисёртар гирен бо муомила мекунанд. номерошон номерои мегафон ҳастай мегӯяд. кадоме мехарад занг занад дигарша ба шумо мефаҳмонад. аз 1 сола то 3 соларо мегӯяд. майдакош 5 сомонӣ, калонош 50 сомон як донаш бо муомила мекунанд. кадоме гирад даставка мекунанд. марҳамат, тамос гирем бо дигар маълумоти пурраша ба шумо соҳибашон мефаҳмонанд. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи Раисвед гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр, 1 та калидор, ванна, кухни, аловхона ҳастад. гирди хона пол ниҳод маҳкам, дарахтони навниҳол ва гул ҳамаш ҳастад. хона мегӯяд ремонти замонавӣ кардагӣ ҳастад, обсвет, пастияни ҳастад. 8 сотиқ замин, 14 хона дар берунаш бо аловхона, ҳамин хел чизои аделна дорад. хоб, нархаш дӯстони азиз бо маслиҳат мега фурӯхта мешавад. соҳибшон номерошон номерои мегафон ҳастад, кор мекунад. кадоме ки мехарад мега нархаш бо маслиҳат. ҷои созда мега, ҷои ободия мега, обсвечам дорад. ба кадоме то ки маъқул ҳастад марҳамат занг занед, дигар маълумотша гирен. ноҳияи Хуросон, деҳаи Раисвед. ремонти хона тайёр. шумо дам агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат ва маълумотро роя кунед. мо дар видеои оянда ин ҳамин хел фурӯшда рекламада мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, хонаи дуошина ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтагӣ ҳастад ховарон, болои автодром 7 километр 7 ки портал. ҳаминҷода қарор дорад. дӯстони азиз, гиҷоша нафаҳмиден тамос гирифта мепурсен. 7.5 сотиқ замин дорад ки маҳсулоташ 14 хона кардагӣ тайёр ки 1 та калидор, кухни, баня, подвал бо адели, 2 та дигар хонаи времика дорад. дӯстони азиз, бо баня дар дуру ва берун дам ҳастад, бо бассейнам дорад. термис ҳамаш қоида дарахтони мевадиҳанда даврозаи нав часпондагӣ ҳастад. гирди хона пол ниҳод маҳкам, ҳуҷҷатҳои хонам 100% рӯи ҳавли бетон, обсвет мега пансияни ҳастад. ҳар як хона мега дароншон як ба як ремонти хубшурӯ кардагӣ мегӯяд. ҳар як кадомшон ремонт дорад бо адели, баня, кухни, бассейн, подвал ҳамаш ҳастад. хонаи дуошина, ремонти замонавӣ. фурӯхта мешавад бо нархи $65,000. дӯстони азиз, бо арзонтара мешавад. номерои расияшон ҳастад, дар рақамошон имо, вайбер, ватсап пайваст доранд. кадоме ки мехарад мега бештар маълумотша мефаҳмонем ва арзонтар кадом метиҳем мега марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Баҳор гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. хай дигар маълумотша худтон мегирем. 7 сотиқ замине ки бародарон маҳсулоташон 3 дар хонаи времика кардагӣ тайёр ки 1 та калидор, баня, кухни, подвал дорад. гирди хона пол ниҳод маҳкам, дарахтони навниҳол шунагӣ ҳастад, калон ҳастад. сохтмони хона кардагӣ бо аделни ҷои оғил, аловхона, ҳамин хел чизо дорад. обсвечам ҳастад. дар пеши хона мегӯяд мактаб ва донишгоҳ ҳастад. мега соҳибшон масҷидам наздик ҳавлӣ мега кушода ҳастад.
یعنی که میتونید که با اگه خونه دیگه با دل خودتون کدا گیرین. با نرخ 110,000 سومونی فروخته میشد. بو میگد ارزون تر کدا میتیم. با کدام میشو بادران که معقول است مرامت 110,000 سومونی خونه تایور 7 سوتیق زمین 3 در خونه. از شما خواهش می‌کنم که لایک گذارین و نوار در واتساپیمتون پادیس کنین. کوارتیر فروشی نوبتی است دوستان. قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون فردوسی پیش автоцентр گفتگی است. صاحب شونه که نزدیکی کورون و مبین سخوت کورون میشود автоцентр. دو خانگاه کوارتیر است برادران در سیوم اوشونه قرار دارد 50 کвадрати метр که دومی نوای میگد уже اومده. دو خانگاه کوارتیر سیوم اوشونه 50 کвадрати метр. обсвет пасени ҳаст. ошхона баня кухни термис камсани ремонти замонавӣ фурохта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон бо арзонтара мекунад 280,000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон номери билайн аст кор мекунад. метавонед ки тамос гирифта пора маълумота гирен. агар шумо дар маҳалли квартираи фурӯшии хона мошин мағоза замин чизе ки набошад барои фурӯхтан маърамат сурат маълумот чаро кунем мо намехе фурӯшта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа кӯчаи Димитриев гуфтагӣ аст. яъне ки пеши қараболо мешавад наздикии ҳоҷи шариф ҳаминҷа дар дӯстон наздики хонаи навсохтае пеши қараболо 4 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона андохтагӣ аст. як так калидор баня кухни герди хона маҳкам даруни хона коробка аст. бародарони азиз яъне ки ремонтша худтон мекунем мегӯяд соҳибшон. дар инҷа обсвети шаҳрӣ ҳастае фақат аму светча монтаж карда мегузаронем. обшам дар пеши хона ҳастае. даврӯзаи нав часпондагӣ аст. хоно хай боло пӯшондагӣ шкатур рангу бор ҳамихе коро мондагӣ астае. сирошта мефурӯша мегӯяд бо нархи 285,000 сомонӣ бо арзона мешавад. баъдро арзона қимата хахтон хулоса кунед рақамошон дар поини видео. квартира фурӯшии навбатӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтагӣ аст. соҳибшон ки кӯчаи саъди шерозӣ доми 75 яъне ки 32 микрорайон мешавад. як хонага квартира аст. бародарон дар якум ошина қарор дорад 24 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона баня кухни кухни гарнитур термис кондитсионер дорад. открити лестница ремонтош навай замонавӣ аст ки хона бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. открити лестница якум ошона фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон нархра бо кадоми конкретда мехара арзонтара мешавад ки як хонага 24 квадрати метраи райони сино. ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамои мегафон доранд кор мекунанд метавонед ки дар рақамошон занг зада пурра маълумотша гирем. аз шумо бародарон хоҳиш ки лайки бепула гузоред навора дар ватсапимотон падилса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. бародарон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони шоҳмансур гуфтагӣ аст. пушти бозори ховарон амихир маълумот ҳаст. шаҳри душанбе ноҳияи шоҳмансур пушти бозори ховарон 6 сотиқ замин аст. бародарон ки ду дар хона кардагӣ тайёре ки якта калидор баня кухни дорад. гирди хона маҳкам аст яъне ки як се тарафаш дарахтони мевадиҳандам дорад. обсвечам ҳаст. хонаҳо хайр ремонти средня ва ремонти пурра надорад мега бадили хатон яъне ки ремонт карда мегирем мега соҳибшон. бо нархи 240,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кадоми конкретда мехара мега арзона мекунем не ки алиш намешавад тоқа суми холӣ мега соҳибшон 240,000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо вавилон аст кор мекунам маърамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдро инашам дар шаҳри душанбе пойтахт пеши райони балх гуфтагӣ аст. соҳибшон яъне ки райони балх дигар маълумотош нест барои ҳамин пурра мегирем. ду хонага квартира аст ки дар 14 ошина қарор дорад 48 квадрати метре. обсвет аст. лифт ошхона баня кухни мошина ҷомашӯӣ кондитсионер термис ҳамаш ҳаст. ремонти хона замонавӣ яъне ки евро ремонт кардагия мега соҳибшон яъне ки ремонтош нав кардагия. 14 ошина 48 квадрати метр духонага квартира фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ мега соҳибош бо арзона мешавад. шояд ки ба кадоми ягон ташмода маъқул шавад квартира
хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин омода медорен зиндагӣ мекунен. номерошу номераи мегафон аст. дӯстони азиз, хай квартирае ки пешниҳод шуд мо ба шумо мондем. ба кадоме тавр хай маъқул аст марама тамос гирем, пурра маълумота гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе ки дар райони фирдавсӣ маҳаллаи гулбута гуфтага аст. соҳибшон яъне ки поёни корвон мешавад, ҷои созда мега соҳибош. 2 сотиқ замин аст ки обшим 14 хона кардагӣ тайёр ки хонаи дуошона аст. якта калидор баъния кухни аделин дар дуруни хона ҳаст. хонаҳо мегад ремонт дорад, хай баъзеҳошон ремонт кардагӣ аст, шикатур кардагӣ аст, фақат рангу борш мондагӣ аст. 14 хона қатъи калидор баъния кухни аделин ҳаст. дар пеши хона мегад бозор аст, садик аст. ҳамин чиё ҳамаш мегад дар ҷои наздикиш, ҷои варзишгоҳ ҳамаш дар наздикиш ҳаст. хонаи дуошона бо нархи 350,000 сомонӣ. кадоме ки мехарам мегам бо арзонтарам мекунем. проекти хона нав аст, проекти замонави дуошона. кадоме ки конкретна хара мега бия аз пеш омада бина срочно сум наркона мега мефурӯшем. маромад хай тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдон дар шаҳри Душанбе дар райони гипразем гуфтага аст. пеши тоҷирон яъне ки новостройка домай уже омодаe. якхонага квартирае ки не ки духонагаш кардагӣ ҳастанд ки дар дуюм ошона қарор дорад. 52 квадрати метре. обсвед аст, ошхона, баня, кухни, кондитсионер, термис, ремонти замонавӣ. кӯчаи навбаҳор мешавад мега аз тарафи рост. маршрутка мегад мегзара конечкаи маршруткаҳо мегад. хай бо шумо тамос гирифта мегирем пеши тоҷирон мегад. дӯстони азиз, яъне ки дарони квартира калони 52 квадрати метре. кухни, гарнитур, кондитсионер, термис ҳамаш ҳаст. фурохта мешавад. ин наша бо нархи 350,000 сомонӣ. арзонтар савдо ҳам дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст маълумот метавонед ки тамос гирен, пурра маълумота гирен. фақат лайка фаромӯш накунед. монед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдро қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабоз гуфтагӣ аст. соҳибшон шаҳри ҳисор деҳаи уртабоз 6 сотиқ замин дорад ки масоҳати заминашон 6 сотиқ. дудар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор баъния кухни, ҳоҷатхона, алохона, дарахтони мевадиҳанда гирди хона мегад забор гирифтага аст бо семенблокати. дарвозаи нави пачка мега оварда часпонида мегад. обсвед аст, дарахтони мевадиҳанда уже дорад. аделни ошхона баънияшам бо ҳаст. дарони хонаҳо ремонт дора мегад. ҷошам ҷои созаи ободия мегад. соҳибшон срочно мефурӯша мега бо нархи 155,000 сомонӣ. бо арзонам мекунем мега. хона хай нав кардагӣ аст мега. баъдро ба кадоми ки маъқул аст рақамошон дар поини видео номерошон билайна кор мекунад. 155,000 мега. арзонтарам метиҳем. маромад метавонед ки занг зада бештар маълумоташа гирем. фақат тоқа одамони харидор ва тоқа суми холӣ мега алиш намешавад. хоб шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, мошин, мағоза, техника чизи фурӯшӣ бошад дар ватсап иморо бикунед, фурӯшда мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. то видеои оянда.